ҳоло ман дар назди аэропорт қарор дорам. Аз сарҳад гузаштам. Дар аэропорт вазъият чӣ хел аст, кадом нафарҳоро гардондан, хулоса дар бораи вазъияти аэропорт пурра маълумот медиҳам ва инчунин як пешниҳод, як имконияти бениҳоят хуб барои муҳоҷирон низ дорам ки ҳатман дар охири видео мегӯям. Видеоро то охир тамошо кунед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Ман аз сарҳад берун дар Малайзия қарор доштам ва як видео кардагӣ будам ки оё намедонам ки маро аз сарҳад даромадам мемонам намемонам, вазъият чӣ хел бошад ва якчанд бачаҳо нависанд ки ака даромадӣ ё ин ки не. ҳоло хулосаи гап ки гузаштем, алҳамдулилло ҳама хуб аст ва ассалому алайкум бачаҳо подписчико шинохтаистанд. ҳоло дар назди аэропорт ки ҳастам. хулоса ки саат саломат гузаштем. албатта дар ин ҷо хеле бениҳоят хунук аст. Москва дар Малайзия плюс 32 градус буд. хулосаи гап ки дӯстон, вазъият чӣ хел буд. Ман аз Тошкент парвоз кардам ба Москва, яъне аз Малайзия ба Тошкент ва аз Тошкент ба Москва. Бо ҳамроҳии ман дар ҳамон рейс яъне 4 нафар шаҳрвандои худамон буданд. вақте ки мо фаромадем, яъне нафарҳое ки гражданство гирифтагӣ ҳастанд, ҳамаро, кадом миллати набошад, ҳамаро паспортҳояшонро гирифтанд, паспортҳои моро гирифтанд, моро бошад дар як ҷо гузоштанд ва аввал шаҳрванд, касоне ки шаҳрвандӣ гирифтагӣ ҳастанд, онҳоро тафтиш карданд ва баъдан тақрибан пас аз 2 соат як рейс аз Тоҷикистон омад. хулоса баъд ҳамаи паспортҳоро гирифтанд ва моро ҳам ҳамаро дар як тарафи аэропорт бурданд. тақрибан дар ин ҷо бениҳоят ҳаво хунук аст, дастаям ларзидааст. баъдан тақрибан 1 соат зиёдтар истодем ки сар карданд тафтиши занҳоро, яъне занҳое ки кӯдакдор ҳастанд. хулоса баъдан яъне гурӯҳ омада хонданд номҳояшонро ва занҳоро дар давоми 2 соат ҷавоб доданд ва дар ин муддат аллакай мо 4 соат истодем. пас аз ин баъдан мардҳоро сар карданд, яъне ҳамаро ҷамъ карда бурданд. ҳар як касро тақрибан 1 дақиқагӣ пурсиданд. ростӣ пас аз вақте ки моро дар як ҷо алоҳида оварданд, омада номи 5 нафарро хонданд ки онҳо худашон медонистанд ки дар рӯйхати 120 000 нафара буданд. ин онҳо дудила буданд, шубҳа доштанд оё мегузарам оё намегузарам, шояд намонанд, чунки номҳояшон дар ҳамон рӯйхат буд. онҳоро аввал омада хонданд ва гирифта рафтанд. 3 нафарашро дидам ки яъне коргарҳои полис гирифта ба тарафи дигари аэропорт бурданд. шояд ба фикрам депортатсия карданд, лекин 2 нафари дигарашро баъдан дидем ки дар дастҳояшон коғаз гуфтанд ки моро депортатсия карданд гуфтанд. хайр хулосаи гап ҳамин тавр оҳиста навбати мардҳо расид. обшим тақрибан ман 6 соат истодам, лекин баъзеҳо пас аз мани солу хело зиёд буданд. хулосаи гап ки вазъият ҳамин хел аст. хай тафтиш мекунанд, агар ягон нарушение надошта бошед ҳатман ҷавоб медиҳанд ва нафарҳоеро ки яъне аз сарҳад меронданд, яъне номашонро хонда гирифта рафтанд, бовар кунед онҳоро медидед як он қадар сахт зиқ шудагӣ ҳастанд. дар ҳақиқат як ҳолати ғамангез буд. дӯстон, ин чизҳоро дида барои шумо ман чӣ тавсия медиҳам. шумо ҳоло ки имконият доред, яъне баъзе роҳҳои кор кардан, тариқи онлайн, ягон мағозаҳо кушодан, ҳамин корҳоро ҳатман омӯзед, чунки дар чунин ҳолатҳо шумо дигар ягон тарс надоред. рости вақте ки ман омадам, рости гап дар дилам ягон тарс набуд, чунки корҳо онлайнӣ аст. агар рафту ягон чунин ҳолатҳо рух диҳадам, дигар давлатҳо меред боз ё ки давлати худамон мерем, аз ҳамон ҷам корам пеш рафтан мегирад. дар ҳамин вақте ки имконият ҳаст, яъне баъзеҳо мегӯянд ки имконият нест. шумо ҳоло имконият доред. вақте ки дар чунин ҳолатҳо меғалтед, баъдан мефаҳмед ки то ин вақт чӣ хел имкониятҳо доштед. мо якчанд платформаҳоро анализ кардем ки яъне масалан яке аз онҳо дар авито ҳоло бизнес кардан осон аст. масалан бо ҳамон телефони худ бисёрии шумо мефаҳмед. яъне баъзан агар ягон программаи дигарро гӯем, ман намефаҳмам, ягон бор дидагӣ нестам. авиторо қариб ҳамаи мо медонем. мо як дарси бепул кардем, чунки барои муҳоҷирон ёрдам шавад, нафарое ки дар ҳақиқат мехоҳанд чунин корҳоро омӯзанд. силкаи телеграмро мемонам, дарси бепул кардагӣ ҳастем ки дар он ҷо чӣ хел дар авито регистратсия кардан, чӣ хел публикатсия мондан, чӣ кор кунем ки блокировка накунад авитои моро. яъне хулоса маълумоти бениҳоят муҳимро бепул мондагӣ ҳастем ки силка дар поён мемонам, дароед ҳамин чизҳоро омӯзед ва барои худатон ягон бизнесҳои онлайнӣ кунед ё ин ки ягон услугаҳои худро пешниҳод кунед. хулоса ки пул кор кунед ва дар чунин ҳолатҳои мушкил яъне ба осонӣ бароед.